ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам анамихе ба юра кустои новинкара нишон тимтона. Марҳамат 230 сомонӣ. Ина дидед чӣ хе фасони хушрӯ, материалошон барашкан. Хчон беразмера нахоҳарҷон? Размер дорад? Аз чанд то чанд? Аз 48 то 56 размер ҳастай. Байни стил материалошон барашка. Ба инчунин иҷадаам хедвойко ҳаст. Беҳад фасонаки хушрӯ моделош хостум шумо да нишон тим. Ино размерошон чӣ хелай? Аз 46 то 52. Почошон чӣ хелай? Мумкина я бор нишон тем. Ино курта почаян, хидаш калтачай. Ина марҳамат двойка. Ина дӯстони азиз, ана намуд двойка. Фасонаки хушрӯвак ранг дора иҷада. То размери 52 ҳаст. Барои духтарако пурсон шуда будед бисёр ки модам нишон тиҳед. Марҳамат 150 сомон як ами комплекташ. Анаи стилошам ҳастай. Камакак фасонош дигар таракай. Ина курта поча барашка. Инам то размери 52. Нархаш 150 сомон донада. Оптумда бо арзон мешавад. Марҳамат бисёр ҳам фасони хушрӯ метавонед дархост кунед. Доставка дорем. Ина тамошобинони азиз, дидед чӣ хе хушрӯ 180 сомон донада. Замокатиай аз 48 то 56 размер дора. Се рангай, се ранги хушрӯви фасон метавонед ки дархост кунед. Беҳтаринай фасоншам, моделшам. Духтаракое ки ҳамихе чизо пурсидагӣ будед, марҳамат халатои новинка барои шумо омадагиай, дер накунед. Тамошобинони азиз, анами намуд куртоҳо бобончико арзон шудай. Марҳамат метавонед дархост кунед. Дидед чӣ хе рангои хушрӯ омадагиай, материалошо мрамор. Инаи фасоношонам ҳамашам хедат иҷа хушрӯ. Нархои ино 170 сомон донада. Оптумда бо арзон мешава. Ина духтаракое ки барои савдо мехоҳед гирифтан, доставка доре, метавонед нависед. Пурра ман ба шумо доставкара мефаҳмонам. Ина диде чӣ хе хушрӯ. То размери 56 ҳастай.